شنوبین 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 سلام علیکم. با شما هستیم سلیمان سفرов، نصرالدین اسدلویف و ما گفتیم که برنامه شین و بین از سورپرایزهای زیاد ما را انتظار است و ما تصمیم گرفتیم که از این بعد در آینده در دوام برنامه اگر 128 سال این برنامه برای مردم پخش شود و برای مردم 135 40 150 سال ما یک نفر رو همراه گرفتیم که بسیار هنرمند است. یک رنگی طلبوی مکتب شست هنرمندی خوب است واقعا. این خط تعریف کن شه تعریف کن شه Даван 170,000 сомон дорад. Вақти мондагӣ. ама хотир моги неки чима кута ҷинҷа банкиро ҳамаша мехелам. куртай ҷинҷ кат мегарданд нафаҳмам пулашонанд. шуҷоат ҷалолиддинов ҳунарманди театри академияи драмавӣ ба номи устод абулқосим ловчӣ аст. ҳамроҳи мо кор мекунад, дӯсти мо аст ва мо тасмим гирифтем ки якҷоя хотири шуморо бо ин барномаи шину бин болида гардонем. сухани аввалини Шуҷоат Ҷалолиддинов. Шуҷоат Ҷалолиддинов 8 марти соли 1986 аллакай интерес на 8 март 8 мартиш ай курташ маълум курташ 8 деге знак зодиака. Я думаю, что дар байни шумо аллакай как риба немяса ҳалқаи худро меёбам ва барои тамоми мухлисони барномаи шину бин тамоми истеъдод, тамоми маҳорату малакате дорам. бари шумо тамошобинони барномаи шину бин ва тамоми мухлисони ин барнома тамоми хушу рағбатамро ба шумо мебахшам. хуш омадем. табиӣ хуш омадам ман барои шумо. мо ҳам ба ҳамин барои шумоди бисёр хурсандем ҳамроҳ ҳастем. аз чӣ сар кунем? чӣ гап аст ин шабу рӯз? расонаи хабарӣ чӣ мегӯянд? интернетҳо чӣ мегӯянд? то ҷои маълумот дорам дар бораи барномаи шоми душанбе аллакай овозу дарозҳо бениҳоят зиёд. аку овозҳои дарозаи мо агар мо ҳамчун иштирокчиҳои барномаи шоми душанбе ва ин гап ба шумо дахл дорад. шоми душанбе Сулаймон ту чӣ мегӯӣ шуда? чӣ кардай бера вай ҳамамон кардем. вай мисол меҳнате ки чӣ гӯем яке аз сложный жанр душвортари хандондан баъд аудиторияе ки дора шоми душанбе мо фақат интернета нигоҳ намекунем ки чӣ фикр дорад, ки чӣ мегӯяд. мисол бисёр шахсҳое ҳастанд ки мнение ҳамон одамо, фикри ҳамон одамо, оценкаи ҳамон шахсон аз ҳисоби таҷрибашон дар зиндагӣ, аз ҳисоби ки таланти ҳами худодод чизое ки мефаҳманд нозикои ҳама чиза, оценкаи вай мо да бисёр важнеда. муҳимай баҳотии ҳар як аст. ба хотире ки касе моро таъриф мекунад мо ташаккур мегӯем, кадои моро танқид мекунад ду баробар ташаккур мегӯем. медонӣ барои чӣ? барое ки аз танқиди уно мо пухта мешавем. хуб аз як тараф намоён аст ки мо чӣ кор кардем. барномаи шоми душанберо мо дар муддати тақрибан 25-30 рӯз як моҳ агар тайёр кардем, омода кардем. барнома ба сатҳи баланд гузашт, ба дараҷаи бисёр хуб. раҳмат ба он шахсоне ки омадан онро дастгирӣ карданд. раҳмат ба сарпарастони барномаи шоми душанбе, ин Талко Таҷикистан, Краун Сити, шоурум Краун Сити, Созидания, Международный банк Таҷикистана, Душанбе, HD компания JM, Тоҷикон Ҳолидей, компания Нурабис. ба ҳамаи шумо раҳмат мегӯем ки ба мо кӯмак кардед ки ин барномаро мо ба дараҷаи олиш гузаронем. албатта бе камбудӣ ягон чиз намешавад. камбудиҳое ки ҳастанд мо онҳоро медонем ва дар оянда
мо ислом мекунем боз ҳам барномаи хубтар мекунем. барои ҳамин бисёр шахсон фикру ақидаи худро гуфтанд ки ба онҳо бисёр писанд омад ва мо аз ин шод ҳастем ки кори ки мо мекунем ба шумо писанд меояд. яъне тамошобини азиз, мо ҳама коре мекунем барои шумо мекунем, барои шумо меҳнат мекунем. шумо зиёдтар ба мо пешниҳод кунед ки мо чӣ кор кунем. Кор бе камбудӣ намешавад. Кор бе камбудӣ пешниҳод кунед. сулаймонро мебинем ки бисёр ба дард гап мезанад, ба дард рай мекунад. дарди маам ҳаст ки вақте ки мо ҳамин корро намекунем, ки мекунад? медони шоми душанбе хубияш дар чи аст? минбаре ҳаст барои ҳама. ҳаст барнома буд ки алло меишим таланти мо шуморо меҷӯем. барнома кунад. дар барномаи шоми душанбе ҳунари аҷоиб дорад. ӯ ҳунари ӯро бояд бубинанд касе. ин минбар барои шумо аз мо уҷа як чӣ мегӯянд, як байни ҳами ин ҳунарҳо мо я воситае ҳастем ки мепайвандем. яъне минбари ҳама аст, барномаи шумо аст. шумо моро дастгирӣ кунед. хоб барои инак барномаи шоми душанбе нест, ин барномаи шинубин аст. мо барои табби нозуки шумо кор мекунем. азбаски Насриддинҷон гуфтанд ки ин барномаи шоми душанбе нест ва барномаи шинубин аст. имрӯз дар барномаи мо ман гумон мекунам шинубина сар мекунем, меҳмона эълон кунем. ва дар ин рӯз яке аз ҳунармандони хушсалиқа, ҳунарманди позитив, ҳунарманде ки дар тамоми Тоҷикистон аллакай шӯҳрату шаҳомати худро муҳлати зиёда аз 30 сол аст ки медораду меқапад. хоксор заминӣ, дили нарм, дили соф ва дили пок ва чеҳраи кушо дорад. ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон устод Сангали Мирзоев меҳмони барномаи шинубин аст. марҳамат устод. ассалому алайкум. Бедар Кепкат ҷон устод. бисёр одамои ақидату воҳидатон сахт будааст. даъват кардем. зинда бошед. раҳмат шумода ки шумо даъвати моро қабул кардед. хуш омадед. бисёр хурсанд кардем ки омадед. раҳмат, даъвати моро қабул кардед. мо агар шуморо хурсанд карда бошем, манам аз ин хурсандам ки як каса хурсанд мекунам. ин вазифаи асосии мо ҳама бовар дорем ки одамои фарҳангӣ, одамои санъаткор ҳамин дили як одама хурсанд кардан аст. зинда бошед, саломат бошед. чой, кофе, қаҳва. рости гап ман Яким диюм. мегӯ чой нӯшам, барои ки қаҳва дахил омӯхта мекунам. қаҳва имрӯз аст пага нест. шумо розӣ шед мо холато қаҳва ро мекунем як коробка. чой кини хонам қаҳва наёред. чой. чӣ хеле устод хубед? ҳамаи шабу рӯз гуфтен зимистона. чӣ ҳол доред? дар куҷо ҳастед? ба чӣ коро бандед? рости гап зимистон мо ранги баъзан ранги хирс барем. як қошуқ да ҳамин асала мемолам, ҳамин қошуқа фучида хуб мерам. майда устод Сангали Мирзоев ҳамин мегӯянд ки дар Тоҷикистон агар дута сарояндаи позитив бошад, якумаш Сангали Мирзоев аст, дигараш аломати савол. якуми Сангали Мирзоев аст, дуюмуш Сангали Мирзоев. шумо ба ман як одами деҳотӣ калимаи ҳамин позитива маъниша фаҳмонед. одами шухтабият, одами Зиндадил. хусандиовар, одами зиндадил. Сангали Мирзоев бо суруди интизорӣ мекашам. интизорӣ аллакай ба дили тамоми тамошобин, ба дили мухлисои худ роҳ ёфт. бигӯед ки ҳамин суруд кай ва дар куҷо ва бо кадом настроения тавлид шуд ки имрӯз ин суруд зиёда аз 20 сол аст ки Сангали Мирзоевро ном медиҳад. дар бораи ҳамин суруд мегӯем. раҳмат. яъне ки ман гуфтанем ки ҳамин ҳар як санъаткора ҳамин дар муддати тамоми умруш ҳамагӣ 3-4 сурудаш гуфти додарам нон метиҳад. то он вақте ки ман интизориро вақте ман хондам, бо суруди якумин бор ба радио ва телевизиони Тоҷикистон ман ба суруди сафед рӯя ки зебои ту, баъд як суруди як ғазали дигари аз умри ками инсон менолам. ман ду суруд хандем. аз умри ками инсон менолам ва дуюм суруди рақсӣ буд ки ин сафед рӯя ки зебои ту. манам баъд ин суруди интизорӣ ки шумо мегед, ман рости гап ҳамин модари ҳамин Насимҷон, яъне ки оилам ана вақте ки оилаи ман набуд, ана
як рӯз ман бисёр интизорӣ кашидам. ҳамин шумо ошиқ шудагин як гурда ё ки падару модар ёфтаги арӯсотона ошиқӣ бошед мана дарди мана ҳамин кас мумкин бисёртар фаҳмад. ана он вақт интизорӣ кашидам. баъд ҳамин аввали ман дар чанд сурудам бу камкам яъне ки калиманависиам мекунам менависам ҳамин сабукам бошад яъне ки маъно дошта бошад. ҳамин нахароти ҳамина интизорӣ мекашам интизорӣ аё ишқи саркашам кай меоӣ бар ёдат мекунам аз худо зорӣ интизорӣ мекашам яъне ки ҳамина худам ана навиштам қалами худи банда Сангали Мирзоев аст. лекин рубоятои ина ман аз устод Алиакбар Абдулло ман ба шумо як чизро фаҳмонам ки бисёр ҳофизои мо ба иззати нафс шундан ҳастанд нақароташон агар яъне ки ҷаноб бошад рубоятошон аз шимол мешавад. яъне ки нақарот қади суруди амо рубоятои мехондагиш маънош тамоман дигар аст. Баъд тамоман дар нақарот дигар чира мехонаду дар рубоёт дигар чира мехонад. аман ҳама вақте ки нақарота мехонам кӯшиш мекунам ки вақти нақароти хондагии ман рубоёти мехондагии ман қатъи ҳамин нақароти мехондагии ман ҳардуш ҳампайвасту ширу шакар бошад. айё ҷонон куҷоида набоши яъне ки айё ҷононаи ман зинда бошӣ. рафтен интизор шуден интизор шудам 7 соат тая дарахта баъд омад идея дар сарам. бале учер ҳам интизори айру чӣ буд ки бисёрта ҳам ошиқ будаму бо ҳам дар студент будам дар кисам яки надоштум. он касо ҳамон рӯз ойлӣ гирифтану ойлишо оварда мара гуфтанд ки вақте ки агар ки баъд ягон рӯз ки шуд баъд вақти баъди туй баъд мегардонӣ метавӣ. ман шумо бояд нашад ки одамо зиндагӣ бепастию баландӣ нест. кадом проблема нағалтин кадом коре ки меафтад ҳама вақт ҳамин ду мисраро фаромӯш накунед. мард бояд ки ҳаросон нашавад мушкиле нест ҳамин қади худата гипноз мекунӣ ҳамин қади худа тайёр мекунӣ тамоми ҳамон чизо мегзаранд ҳамон коро проблемаҳо ҳамаш яъне ки ҳар як сурудҳое ки ҳар як оҳангое ки ҳаст ба як дарду ба як сабабе шудааст ки ошиқи бисёр сахт будан ҳамон вақт ҳамин бисёр ман шеър ана навишта будам ҳамон вақтҳо ана шеъри шодам ки баҳор омадаст эй гул ёрам ба канор омадаст эй гул шодам ки баҳор омадаст эй гул ёрам ба канор омадаст эй гул чашмакош хумор омадаст эй гул пеши мани зор пеши мони пеши мои зор. мо хел буд ки институти санъат мехондем студентҳо будем дар коллеҷи озе савдо меган чӣ меган он вақтҳо таргови училиш мегуфтанд не таргови техникум меучен мегуфтанд. ҳамон ҷада як гурӯҳ мехонд ки мо ҳама вақт дар шабнишиниҳои ҳавоӣ мерафтем иштирок мекардем. лекин модари Насимҷон дар заводи ҷавоҳироти хонашон Якачинор будану пеши хонашон ба заводи ҷавоҳирот яъне ки ювелирни завод гӯштбор мекардану чала мекардану тилло қатӣ тилло харидум буги ман учене ки вақте ки якум нафаҳмидим ки вай дар ҳамин завод кор мекунам мумкин ма бо чӣ қадар тезтар бо кӯшиш мекардам. ҳамин хел шуд ки як вай ҳамсинфои вай дар ҳамн тарговни техникум мехонданд. як рӯз ҳамин рӯзи иштироатӣ буд онҳо як шабнишинӣ доштанд дар лаби дарёи Варзоб дар ҳамин берун онҳо як 20 нафар 33 нафар буданд. ман моро файрут мекардам мо мерафтем барои онҳо сурудхонӣ мекардем рақсу бозӣ мекардем. бисёр як вақтҳои аҷоиб буд ки ягон кас фикри ягон чиза намекард. дар вақте дар автобус шиштем бо як ҷояге рафтем ман нигоҳ кардам ҳамин духтара дидам гуфтам ки и бо дар шумо бо ҳамкурси нав муборак бошад. гуфтанд и ҳамкурси нав нест и қатимо намехона и меҳмони май ҳамо сардори староста мегуфтанд сардори гурӯҳи онҳо гу ки дилбар ном доштанд. гуфтанд ки ин дугонаи ман ин ҳамроҳи ман ҳамин хел меравад. анамура вақте ҳамин автобус расид ин духтар аямон мошин аямон автобус фуромада буд ки ман аз фурсат истифода бурдам яъне ки вақт засада истодагӣ будам. ман рафтам гуфтам ки духтарак гуфтам духтари на шумо мада маъқул шудед ман шуморо мегирам ин ҳамин якум калимаи гуфтагии ман мана пичин мана қанд мана чой
мана чой мана бо оши тупа уже шиста мануш ки ман рафтам гуфтам ки ма шумо духтарак мада маъқул шудед ман шуморо мегирам бовар кунед да якум сухани гуфтаги ман ин буду якум сухани гуфтаги он кас гуфт ки шумо аввал рафта я автона оинада нигоҳ кунеду бовар кунед агар баш мо дар акса чо начай проводед ин оина надоштам че хона дарафтам миха гирья кардам ва лекин 2 сол ма фақат рафтам омадам ки дили ҳамин духтарака ё буд 2 сол и пандай барои нами ҷавоное ки оли ошиқ мешаванд вақте ки анаиқа зан мегири баъд агар то чӣ дараҷара мо қадри занода мерасим намерасим ира худо худуш бисёр хатогиёмон бисёр аростигар он мардора шумо гуфтан ки ақл аз киё мухти гуфтан аз беадабон мана шумо ҳами мо беадабора нигоҳ карда шумо ҳами корои хатогие ки дар зиндагӣ мешавад онро шумо бояд ки вай накунед ана ҳамин ман ҳами хел рости гап баъд мардуми зарафшон буданд он касо буданд баъд он вақт бисёр мардуми зарафшона гирифтан қин буд 10 бор хосткорӣ равон кардагӣ модарам шодравон гуфтанд ки дигар намерам ман гуфтам оча мерай ман тарафа мегирифтам ина ман гирифтам оно на падару модари ӯ кас розӣ буд на падару модари ма барои ки мо шаҳри нурак деҳота калоштем ин касо айдушанбе гуфтанд ки ё гуфтанд ки мо наметем духтармона бо ҳофизаи баъд ӯ дарша гуфтанд шаyd шумода намегӯм ҳофизаи ӯ хеле баъд ман пешумда ҳамин хел тасмим гирифтам ки ман ҳамин авлода нишон медиҳам ки ман хеле бача нестам маънуш ки аз оҳдаи домодӣ мебурам қати ҳамуно ҳозир ана ки ина фақат худо ана ҳамуно худчо баҳотиянд ки ман амира ана сазовор шидим ё не боварӣ дорам ки оно ҳам пушаймон ҳозир нестанд барои ки дигар раҳ неста ман пушаймон нестам ҳеҷ вақт худоро шукр аз ин зиндагии ширин фарзандои ширин доранд набираҳои ширин доранд ки мо тамоми моли дунёро дошта бошед агар дар хона бахти хонагӣ набошад вай ҳеҷ аст оли фикр мекунанд шуро ки ман ҳамин овардам ман ҳамина додам ина пул ина мол ина чизе ки мебурад баъзеш мега ки омода и чӣ дар кора вақте ки шумо дар бари мо набошену анами мактаборо мо гузаштем шинубин устод Сангали Мирзоев соли 1963 9 июн дар шаҳри Норак дар оилаи коргар яъне падарашон марҳум падарашон оҳангар буданд хоб дар бораи ин бо суҳбат мекунем соли 1970 аввалин қадами худро ба мактаби миёна гузоштанд соли 1980 бо баҳои хуб аълохон будам таърих гувоҳ аст хоб бо баҳои аъло соли 1980 мактабро хатм карданд ва ҳамон сол ба донишкадаи санъат ба факултаи овозхони операвӣ дохил шуданд хӯроки дӯстдоштаи устод Сангали Мирзоев ин карточка аст ҳамин карточка бирёна бо ҳоли шумо як чӣ мегӯм карточка бирён шумо ҳартон як хел ғазизе дута ошиқ ахир хештавоз якум савол медонӣ чӣ буд ман тя меёфтам карточка бирёна метонӣ шумо хандидестин не ки карточка бирёна ҳар кас пухта наметонад ҳоли фикри шумо ки рӯғана сирқ мекунем карточкаро мепартоен карточка не карточкаро аввал сирқ мекунем тамоми ҳамо чизоша нақлнагун шаготи мардуми кӯҳистон мепарту баъд бо карточкаро ранги ош барин як ним соат нею як 10 дақиқа 12 дақиқа дам мепартоӣ вай сирқ қоқ мешавад дар данат а вақте ки дам мепартоӣ вай мулоим мешавад ана баъд анамчен бо гӯшт не ҳами пиёз карточкао пиёз сирқ мекунем ина дӯстои азиз гӯшт имрӯз ҳаст пага нест карточка ҳам вақт аст яке аз паҳлӯҳои ҳунари дигари устод Сангали Мирзоев барои шумо кушода шуд повризу карточка бирён аст баъд савол додем устода мебахшед пеши гапи шумо ман як вақт дар барномаи телевизионӣ баромад карда будам дар уҷа ман як таом пухта будам номи таом каду ва он агар тамошо карда бошед дар ҳамин барномаи сафина онжа машҳур мекунам каду ва он
یعنی که اونش لیمون خب اگر کتلت باشه کتلت میمونی نه که نباشه مرغ گوشت مرغ میمونی چسنوک لیمون پامیدور پیاز مرچ مایونز نمک анаи онуш ана меояд каду ва онҳо шумо ҳамин они мара онҳо фаҳмед лекин мо устод савол додам ки гуфтам ки устод хӯроки дӯст медоштагитон чи аст пеш аз оне ки картошка гӯям гуфтам ки ҳам кадом хӯроке ки мара сер мекунам манро дӯст мекунам ҳама абход мегузарам актёри дӯст медоштагӣ устод Сангали Мирзоев, устод Ҳошим Гадо ҳастанд ки мо бо камоли эҳтиром китоби устодро ба шумо туҳфа мекунем. Устод хонама мебарад. гуфти русоки лавлю на слове. И лавлю солнце. Лавлю на слове. این کتاب از روی Ҳошим Гадо. سرخ میشه. رحمت. ҳунарманди дигаре ки аз хориҷ аст дӯст медорам Вячеслав Тихонов китоби эшонро надорем бахшиш. ҳеҷ гап не. дар ҷош картишкам кардиш. сарояндаи дӯстдоштаи устод аз ҳунармандои худамон аз бону нигина амонқулова ва устод зикралло ҳакимов ва аз хориҷиҳо аз русҳо лепс ва сарояндаи ҳинду ҷалҷид синх ғазалхон ғазалсаро беҳтарин Аржид не Ҷалҷид. ҷалҷид синх и ҷалҷиди файзобод хирсан шед ки шумо дар ҷалҷид доред сироҷиддин фозилов яъне ҳамонам ай ҷалҷид буред ҳамуам ай ҷалҷид мумкин ҳами ҷалҷид синхам ай ҳамиҷа рафтам мошини дӯст медоштагии устод любой мошине ки кор мабуд мекунад дӯст медорам мегӯям бештар бо такси 33 من میدونم که دوست ضروری مدرد چون دوست نمیدونم من ҳаётамда ҳай накардам мошин қариб қасами 10 километра намехӯрам баъд ҳамин бас кардем тамом баъд ҳамин қадим ай сини мошин бактум ман кардам ҳамин хеле бад рафта устод дар ҳамин суҳбати гарм ягон чи навозиш мекунем мо чорта роҳат кунем ай кадомуш ай чӣ не мо ҳамин барномаи мо ба поён расид барномаи мо ба поён расид дӯстои азиз барномаи 10 минутаи мо кадом аз кадомуш устод аккордеона биёр ман шину бин устод як кититон хароб ай ба фикри охирон шаҳад дигар мо имрӯз гуфтем ки як 30 сол 35 сол ҳастем 35 сол як хеле набудем мумкин ҳамон вақто ҷамандаш شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی ای عشق دل پذیرم ای عشق بنظیرم ای عشق دل پذیرم ای عشق بنظیرم شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی барбари устод Сангали Мирзоев шуда звездаи соҳиби
نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی لا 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 میگه نمیاد تا که جلو خلاص کنیم قبل با گیتار هست اولی نه اولی باید 40 مینوتای دیگه هم دوستو دور عزیز شنو بین شنو بین شنو